Регар Тадази шаҳри Турсунзода барандаи медали биринҷи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 гардид. Дар бозӣ барои зинаи сеюм Регар Тадас тими Равшани шаҳри Кӯлобро мағлуб кард. Рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо натиҷаи 2-1 хотима ёфт. Дар дақиқаи 24 қисми аввали нерӯсанҷӣ Диловаршо Ғаниев аз ҳайати Регар Тадас як ҳолати зеборо ба гол табдил дод ва тимашро ба пеш баровард. Бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар дақиқаи 57 қисми дуюм бошад, Диловаршо Ғаниев аз партофти Ҳикматулло Расулов истифода намуда ба номаш дублро сабт кард. Голи ягонаи футболбозони шаҳри Кӯлобро дар дақиқаи 86-ум Шодӣ Муродов зад. Бо ҳамин натиҷаи 2-1 бозӣ ба анҷом расид ва дастаи Регар Тадас, ки мавсими ҷориро дар Лигаи Якум оғоз мекунад, барандаи нишони биринҷии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 гардид. Дар финали ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 ду дастаи пурқуввати кишвар Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Хатлони шаҳри Бохтар андари майдони рақобат гардиданд. Нерӯсанҷии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир гардид. Дастаҳои Истиқлол ва Хатлон пас аз мағлуб намудани тимҳои Регар Тадас ва Равшан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон роҳ хат гирифта буданд. Бозии ниҳоӣ миёни дастаҳо бисёр ҷолибу диданӣ ва бо ҳуҷумҳои пай дар пай сурат гирифт. Пайти аввал бидуни задани гол пушти сар шуд. Дар қисми дуюми дидор низ дастаҳо зуд хати ҳимояи якдигарро рахна мекарданд, аммо наметавонистанд ҳисобро кушоянд. Дар охири дидор ҳамлавари асосии дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов як зарбаи қавӣ ҷониби дарвозаи Хатлон зад, вале Куае Готсон бо маҳорати воло ин зарбаро бартараф кард. Дар охирин имконияти худ дастаи Истиқлол голи пирӯзиоварро вориди дарвозаи Хатлон намуд. Легионери украинии Истиқлол Алексей Ларин муаллифи голи ягонаи бозии ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гардид. ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон аз соли 2012 инҷониб баргузор мегардад ва Истиқлоли шаҳри Душанбе маротибаи шашум аст ба гирифтани ин ҷоиза даст меёбад. Қаблан ин тим солҳои 2014, 2015 ва 2017, 2018, 2019 соҳиби ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гардида буд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ бо иштироки меҳмонони олиқадр аз қабили ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов ва Дилшод Ҷуразода, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров, раиси шаҳри Бохтар Сиҷоуддин Саломзода, дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Давлатманд Исмоилов ва директори Лигаи Тоҷикистон Сайвалӣ Шоқурбонов маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. Пеш аз супоридани медалҳо ба легионери украинии Истиқлол Алексей Ларин ҷоизаи беҳтарин бозингари бозии ниҳоӣ супурда шуд. Ба барандаи аввалин ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода нишонҳои биринҷӣ тақдим гардид. футболбозони дастаи Хатлон бо медалҳои нуқра сарфароз шуданд. Ба дастаи ғолиб тими Истиқлол дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 тақдим шуд. ва бо ҳисоби калон зафар ёбанд. ҳоло ҷом ба Манучер Ҷалилов ва Алишер Ҷалилов дода шуд. Муборак шавад бори дигар дӯстони гиромӣ ва бо ҳамин таманниёт мо гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба поён мерасонем.